салому алейкум. Ба ҳама намунаи савол-масъалаҳои тест аз фанни ҳуқуқ барои довталабони соли 2025 ки тибқи маркази миллии тестӣ мехоҳанд дохил шаванд. биё аз якум савол сар мекунем. яке аз нишонаҳои ҳуқуқ низоми меъёрҳои ба ҳама баробар. яке аз нишонаҳои ҳуқуқ маҷмӯи қоидаҳои ҳатмии рафтор. яке аз нишонаҳои ҳуқуқ бо маҷбурияти давлатӣ таъмин кардан. функсияҳои асосии ҳуқуқро муайян намоед. танзимнамоӣ ва муҳофизатӣ. масъулияти байниҳамдигарии давлат аз шахс яке аз нишонаҳои кадом мафҳум аст? давлати ҳуқуқбунёд. таҷзияи ҳокимият ба мақомоти қонунгузор, иҷроия ва судӣ яке аз нишонаҳои кадом мафҳум аст? давлати ҳуқуқбунёд. яке аз нишонаҳои давлат. алоқамандии мустаҳқими давлат ва ҳуқуқ. яке аз нишонаҳои давлат. ҳудуди муайян. яке аз нишонаҳои давлат. ҳокимияти оммавӣ. шакли идоракунии кадом давлат монархия аст? Англия. шакли давлатдории кадом давлат президентӣ аст? иёлоти муттаҳидаи амрико. шакли давлатдории кадом давлат президентӣ аст? Туркманистон. маҷмӯи тасаввурот ва ҳиссиётеро ки муносибати инсонро ба ҳуқуқ ва зуҳуроти ҳуқуқӣ дар ҳаёти ҷамъиятӣ ифода менамояд чӣ меноманд? шуури ҳуқуқӣ. прокурори генералии ҷумҳурии Тоҷикистон кадом намуди шуури ҳуқуқиро дорост? касбӣ. судяи суди олии ҷумҳурии Тоҷикистон кадом намуди шуури ҳуқуқиро дорост? касбӣ. боби сеюми Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон. маҷлиси олӣ. боби чоруми Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон. президент. боби панҷуми Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон. ҳукумат. қонуни ягона ва мураттабгаштае ки тавассути он соҳаи муайяни муносибатҳои ҷамъиятӣ пурра бевосита ва бо низом танзим карда мешавад. кодекс. фармон ва амр санадҳои кадом мақомоти давлатианд? президент. кадом мақомот шумораи судяҳоро барои ҳар як суди ҳарбии гарнизон муқаррар менамояд? президенти ҷумҳурии Тоҷикистон. қарор ва фармоиш санадҳои кадом мақомоти давлатианд? ҳукумат. қонуни конститутсионӣ, қонун ва қарорҳо санадҳои кадом мақомоти давлатӣ мебошанд? маҷлиси намояндагон. маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон ба кадом шохаи ҳокимият тааллуқ дорад? қонунгузор. вазорати фарҳанг ба кадом шохаи ҳокимият мансуб аст? иҷроия. кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон ба кадом шохаи ҳокимият тааллуқ дорад? иҷроия. салоҳияти маҷлиси намояндагонро муайян намоед. тасдиқ намудани мукофотҳои давлатӣ. салоҳияти маҷлиси намояндагонро муайян намоед. таъсиси комиссия марказии интихобот ва раъйипурсӣ. салоҳияти маҷлиси намояндагонро муайян намоед. муайян намудани маоши президент. салоҳияти маҷлиси намояндагонро муайян намоед. бекор кардани шартномаи байналмилалӣ. таъсис, барҳам ва тағйир додани воҳидҳои маъмуриву ҳудудии мамлакат салоҳияти кадом мақомот аст? маҷлиси миллӣ. иҷросияи навбатии маҷлиси намояндагон дар як сол гузаронида мешавад. як маротиба. иҷросияи якуми Маҷлиси миллӣ ва Маҷлиси намояндагон дар давоми чӣ қадар вақт баъд аз интихобот даъват карда мешавад? як моҳ. иҷросияи Маҷлиси миллӣ соле на камтар аз даъват карда мешавад. 4 бор. кадом санади меъёрии ҳуқуқиро фақат Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон қабул мекунад? қонун. шакли фаъолияти Маҷлиси миллӣ. иҷросия. иҷросияи якуми Маҷлиси намояндагонро кӣ мекушояд? вакили сину солаш калонтарини Маҷлиси намояндагон. иҷросияи якуми Маҷлиси миллӣ ва Маҷлиси намояндагонро кӣ даъват мекунад? президент.
шумораи аъзои Маҷлиси Миллиро муайян кунед, ки ба таври ғайримустақим дар маҷлисҳои якҷояи вакилони халқи вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон, вилоятҳо, шаҳри Душанбе ва шаҳру ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ бо овоздиҳии пинҳонӣ интихоб мегардад. 25. Ваколати узви Маҷлиси Миллӣ дар кадом ҳолат қатъ мегардад? Ба қувваи қонунӣ даромадани ҳукми айбдоркунии суд. роҳбари самараноки соҳаҳои иҷтимоӣ, иқтисодӣ ва фарҳангӣ ба салоҳияти кадом мақомоти давлатӣ дохил мешавад? ҳукумат. Додани ризояти истифодаи қувваҳои мусаллаҳаи Ҷумҳурии Тоҷикистон берун аз ҳудуди он барои иҷрои ӯҳдадориҳои байналмилалии Тоҷикистон ба салоҳияти кадом мақомоти давлатӣ дохил мешавад? Маҷлиси Миллӣ ва Маҷлиси намояндагон ҳангоми гузарондани ҷаласаҳои якҷоя. Сарфароз гардонидани президент бо рутбаи олии ҳарбӣ салоҳияти кадом мақомоти давлатӣ аст? Маҷлиси Миллӣ ва Маҷлиси намояндагон ҳангоми гузарондани ҷаласаҳои якҷоя. Дар муддати чанд рӯз президент ҳуқуқ дорад, ки қонунро барои баррасии такрорӣ ба Маҷлиси намояндагон баргардонад. Дар давоми 15 рӯз. Баъди баррасии такрории қонуне, ки аз тарафи президент баргардонда шуда буд, Маҷлиси олӣ онро дар матни пештараш қабул кард. Мутобиқи Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон, президент қонунро бояд дар муддати чанд рӯз имзо кунад ва интишор намояд. Дар давоми 10 рӯз. Бахшида ба 30-солагии соҳибихтиёрии давлати Ҷумҳурии Тоҷикистон, Маҷлиси намояндагон Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи афвро қабул кард, ки ба Маҷлиси намояндагон лоиҳаи Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи афвро пешниҳод мекунад. Президент. Судяҳои Суди Олии Иқтисодии Ҷумҳурии Тоҷикистон аз тарафи кадом мақомот интихоб карда мешаванд? Маҷлиси Миллӣ бо пешниҳоди президент. Кадом мақомот дар ташкили ҳайати судяҳои Суди Олии Иқтисодии Ҷумҳурии Тоҷикистон иштирок мекунанд? Президент ва Маҷлиси Миллӣ. Бозхонди судяҳои Суди Олии Иқтисодии Ҷумҳурии Тоҷикистон аз тарафи кадом мақомот анҷом дода мешавад? Президент ва Маҷлиси Миллӣ. Барои ба вазифаи судяи суди конститутсионӣ интихоб шудан, шаҳрванди Ҷумҳурии Тоҷикистон бояд ҳадди аққал чанд сол собиқаи кории касбӣ дошта бошад? 7 сол. Аз чандсолагӣ дар Ҷумҳурии Тоҷикистон ба вазифаи судяи суди конститутсионӣ интихоб шудан мумкин аст? 30-солагӣ. Барои ба вазифаи судяи суди олӣ интихоб шудан, шаҳрванди Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳадди аққал бояд чанд сол собиқаи кории судягӣ дошта бошад? 5 сол. Барои ба вазифаи судяи суди олии иқтисодӣ интихоб шудан, шаҳрванди Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳадди аққал чанд сол бояд собиқаи кории судягӣ дошта бошад? 5 сол. Муҳлати ваколати судяҳо чанд сол аст? 10 сол. Салоҳияти судро дар самти ҳифзи ҳуқуқҳои кӯдак муайян намоед. Ҳалномаро оид ба фарзандхонии кӯдак қабул менамояд. Мақомоти худидоракунии шаҳраку деҳа чӣ ном дорад? Ҷамоат. Яке аз ваколатҳои раиси ҷамоатро муайян намоед. Ташкили дастгирии иҷтимоии оилаҳои камбизоат. Ҷамоатҳои шаҳраку деҳа ваколати ба қайди давлатӣ гирифтани кадом ҳолатро доранд? Муқаррар намудани падарӣ. Ваколати раиси ҷамоатро муайян намоед. Ба шаҳрвандон додани ҳуҷҷатҳои тасдиқкунандаи ҷойи зист. Аз чандсолагӣ шаҳрванди Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳуқуқ дорад, ки вакили Маҷлиси вакилони халқи ноҳия интихоб шавад? 18-солагӣ. Аз чандсолагӣ шаҳрванди Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳуқуқ дорад, ки вакили Маҷлиси вакилони халқи вилоят интихоб шавад? 18-солагӣ. Аз чандсолагӣ шаҳрванди Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳуқуқ дорад, ки вакили Маҷлиси вакилони халқи шаҳр интихоб шавад? 18-солагӣ. Ваколати раиси ҷамоатро муайян намоед. Мусоидат дар ташкили даъват ба хизмати ҳарбӣ.
ваколати раиси ҷамоатро муайян намоед. Танзими ҷашну маросимҳоро назорат мекунад. таъмини амнияти иқтисодии мамлакат салоҳияти кадом мақомоти давлатӣ аст? мақомоти гумрук. коллегияи адвокатҳо дар кадом мақомот ба қайд гирифта мешавад? вазорати адлия. принсипи ба таври дастаҷамъӣ ва ё танҳо баррасӣ гардидани парвандаҳо ба кадом мафҳум мансуб аст? адолати судӣ. принсипи эҳтимолияти бегуноҳӣ ба кадом мафҳум мансуб аст? ҳуқуқи гражданӣ. принсипи афзалияти манфиати кӯдак принсипи кадом соҳаи ҳуқуқ аст? ҳуқуқи оилавӣ. яке аз принсипҳои ташкил ва фаъолияти мақомоти ҳокимияти иҷроияро муайян намоед. мутамарказият. қобилияти бо ҳаракатҳои худ ба даст овардани ҳуқуқҳои гражданӣ ки барои худ ба вуҷуд овардани ӯҳдадориҳои гражданӣ. қобилияти амалкунӣ. дар чандсолагӣ шахс мукаллафияти комил пурраро ба даст меорад? 18-солагӣ. шахси ба 18-солагӣ расида дорои кадом намуди мукаллафият аст? пурра. қобилияти амалкунии нопурраи гражданӣ маданӣ аз чандсолагӣ пайдо мешавад? 14-солагӣ. аломати шахси ҳуқуқиро муайян намоед. доштани молу мулки алоҳида. аломати шахси ҳуқуқиро муайян намоед. ягонагии ташкилӣ. аломати шахси ҳуқуқиро муайян намоед. ҷавобгарии мустақили молумулкӣ. молу мулки ғайриманқулро муайян намоед. бинои ғайриистиқоматӣ. молу мулки ғайриманқулро муайян намоед. бинои истиқоматӣ. молу мулки ғайриманқулро муайян намоед. иншоот. дар кадом ҳолат бояд меъёрҳои ҳуқуқии соҳибкорӣ татбиқ гарданд? агар зарурати барҳамдиҳии ташкилоти тиҷоратӣ ба вуҷуд ояд. дар кадом ҳолат фаъолияти субъектҳои фаъолияти соҳибкорӣ ихтиёран барҳам дода мешавад? гузаштани муҳлате ки шахси ҳуқуқӣ ба ҳамин муҳлат таъсис дода шудааст. дар кадом ҳолат фаъолияти субъектҳои фаъолияти соҳибкорӣ бо қарори суд барҳам дода мешавад? бе иҷозатномаи дахлдор машғул шудан ба фаъолият. тибқи қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон кадом шахс наметавонад ба фаъолияти соҳибкорӣ машғул шавад? мутахассиси вазорати мудофиа. тибқи қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон кадом шахс наметавонад ба фаъолияти соҳибкорӣ машғул шавад? вакили маҷлиси намояндагон. тибқи қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон кадом шахс наметавонад ба фаъолияти соҳибкорӣ машғул шавад? узви ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон. эраҷи 16-сола мехоҳад ки ҳамчун соҳибкории инфиродӣ ба қайд гирифта шавад. ба кадом мақомоти давлатӣ ӯ бояд муроҷиат кунад? мақомоти андоз. патент ба шаҳрвандон кадом ҳуқуқро медиҳад? машғул шудан ба фаъолияти соҳибкорӣ. шаҳодатнома дар ҳуқуқи соҳибкорӣ. ба қайдгирии давлатии шаҳрвандонро ба сифати соҳибкории инфиродӣ тасдиқ мекунад. ташкилоти тиҷоратиро муайян намоед. корхонаи воҳиди давлатӣ. ташкилоти тиҷоратиро муайян намоед. ҷамъияти саҳомии кушода. дар кадом ҳолат бояд меъёрҳои ҳуқуқии соҳибкорӣ татбиқ гарданд? агар зарурати барҳамдиҳии ташкилоти тиҷоратӣ ба вуҷуд ояд. дар кадом ҳолат бояд меъёрҳои ҳуқуқии оилавӣ татбиқ гарданд? агар зарурати рӯёнидани алимент ба миён ояд. шавҳар огоҳ гардид ки ҳамсараш бе розигии ӯ моликияти муштараки ғайриманқулро фурӯхтааст ва талаб намуд ки аҳд бекор карда шавад, аммо талаби ӯ рад карда шуд. агар шавҳар ба суд бо аризаи даъвогӣ дар бораи беэътибор донистани шартномаи хариду фурӯш муроҷиат кунад, муносибатҳои мазкур бо меъёрҳои кадом соҳаи ҳуқуқ ба танзим дароварда мешаванд?
ҳуқуқи граждании маданӣ. шаҳрванди Тоҷикистон ба шаҳрванди Ӯзбекистон пеш аз бастани никоҳ тибқи қонунгузори Ҷумҳурии Тоҷикистон аҳдномаи никоҳ бастанд. баъди ба қайдгирии никоҳ муносибатҳои онҳо бо меъёрҳои кадом соҳаи ҳуқуқ ба танзим дароварда мешавад? ҳуқуқи оилавӣ. ҳуқуқи шахсии зану шавҳарро муайян намоед. интихоби озодонаи машғулият. ҳуқуқи шахсии зану шавҳарро муайян намоед. интихоби касб. ҳуқуқи молмулкии зану шавҳарро муайян намоед. бекор кардани аҳдномаи никоҳ. ҳуқуқи шахсии ҳар як ҳамсарро муайян намоед. интихоби насаб. ҳуқуқи шахсии ҳар як ҳамсарро муайян намоед. иштирок дар тарбияи фарзанд. ҳуқуқи мол-мулкии ҳар як ҳамсарро муайян намоед. бастани аҳдномаи никоҳ. шаҳрвандони Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Ҷумҳурии Ӯзбекистон тасмим гирифтанд, ки дар Тоҷикистон никоҳашонро ба расмият дароранд. аммо дар мақомоти саҳши Ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҷавонон бинобар мавҷуд будани монеа ба яке аз шароитҳои ҳатмие, ки ба шаҳрванди давлати дигар ҳангоми ба расмият даровардани никоҳ татбиқ мегардад, ҷавоби рад доданд. ин шартро муайян кунед. истиқомат дар қаламравии Ҷумҳурии Тоҷикистон на камтар аз як соли охир. барои ба фарзандӣ қабул кардани кӯдак ҳалномаи кадом мақомот ҳатмӣ аст? суд. кадом мақомоти давлатӣ ҳалномаи судро оид ба фарзандхонии кӯдак бекор менамояд? мақомоти васоят ва парасторӣ. кадом мақомоти давлатӣ ҳалномаро дар бораи фарзандхонии кӯдак қабул менамояд? суд. дар кадом ҳолати фарзандхонии кӯдак беэътибор дониста мешавад? агар ҳалномаи фарзандхонӣ ба ҳуҷҷатҳои қалбакӣ асос ёфта бошад. дар кадом ҳолат фарзандхонии кӯдак беэътибор дониста мешавад? агар ба фарзандхонӣ шахси ба балоғат расида қабул шуда бошад. дар кадом ҳолат фарзандхонии кӯдак беэътибор дониста мешавад? агар фарзандхонӣ қалбакӣ бошад. андозаи алимент барои 5 фарзанд чӣ қадар метавонад муқаррар шавад? нисфи музди меҳнат. андозаи алимент барои 2 фарзанди ноболиғ аз музди меҳнат ва даромади дигари падару модар чӣ қадар муқаррар шудааст? 33%. ноболиғ дар бораи ба корҳои зеризаминӣ ба кор қабул нашуданаш бо шикоят ба мақомоти ваколатдори давлатӣ муроҷиат намуд. аз лаҳзаи пешниҳод намудани муроҷиат ин намуд муносибатҳоро кадом соҳаи ҳуқуқ ба танзим медарорад? ҳуқуқи меҳнатӣ. ҷазои интизомиро муайян намоед. корҳои ислоҳӣ. ҷазои интизомиро муайян намоед. сарзаниш. ҷазои интизомиро муайян намоед. танбеҳ. танбеҳ кадом намуди ҷавобгарии ҳуқуқӣ аст? интизомӣ. аз вазифа озод кардан, қатъ кардани шартномаи меҳнатӣ бо ташаббуси корфармо кадом намуди ҷавобгарии ҳуқуқӣ аст? интизомӣ. тасдиқ намудани ваколатномаҳо салоҳияти кадом мақомоти давлатӣ аст? идораи нотариалӣ. давомнокии кӯтоҳи вақти корӣ барои ноболиғон дар як ҳафта чанд соатро ташкил медиҳад? на зиёда аз 35 соат. давомнокии кӯтоҳи вақти корӣ барои кормандоне, ки бо корҳои шароити меҳнаташон зарарнок машғуланд, дар як ҳафта чанд соатро ташкил медиҳад? на зиёда аз 35 соат. давомнокии кӯтоҳи вақти корӣ барои кормандоне, ки корашон дорои хусусияти махсус мебошад, дар як ҳафта чанд соатро ташкил медиҳад? на зиёда аз 35 соат. дар кадом ҳолат ба кормандон рухсатии иҷтимоӣ дода мешавад? барои таҳсил бе ҷудошавӣ аз истеҳсолот. дар кадом ҳолат ба корманд рухсатии иҷтимоӣ дода мешавад? барои фаъолияти эҷодӣ.
дар кадом ҳолат ба корманд рухсатии иҷтимоӣ дода мешавад? дар ҳолати ҳомиладорӣ ва таваллуд. шаҳрванд а. бо сабаби бастани ақди никоҳ ба корфармо ариза барои ба рухсатии бемузди меҳнатӣ баромадан пешниҳод кард. корфармо аризаи кормандро рад намуд. ҳуқуқи меҳнатӣ ин масъаларо чӣ гуна ба танзим медарорад? рухсатӣ дар асоси аризаи корманд ба таври ҳатмӣ ба муҳлати то 7 рӯзи тақвимӣ пешниҳод мегардад. шаҳрванд б. маъюби гурӯҳи 2 асту кор мекунад. бо сабаби вазъи оилавӣ ба корфармо барои гирифтани рухсатии бемуздии меҳнатӣ ариза пешниҳод кард, аммо корфармо ба ӯ рухсатӣ надод. ҳуқуқи меҳнатӣ ин масъаларо чӣ гуна ба танзим медарорад? рухсатӣ бояд ба таври ҳатмӣ то 2 моҳ пешниҳод карда шавад. шаҳрванд Каримов А. ба корфармо бо сабаби таваллуди фарзанд барои ба рухсатии бемуздии меҳнатӣ баромадан ариза пешниҳод кард. ҳуқуқи меҳнатӣ ин масъаларо чӣ гуна ба танзим медарорад? рухсатӣ дар асоси аризаи корманд ба муҳлати то 7 рӯзи тақвимӣ пешниҳод мегардад. соати 23:00 дар толори букмекерӣ як гурӯҳ ноболиғон дастгир карда шуданд. соҳибмулки толори букмекерӣ дар ин маврид ба кадом намуд ҷавобгарии ҳуқуқӣ кашида мешавад? маъмурӣ. кадом соҳаи ҳуқуқ муносибатҳои вобаста ба идоракуниро ба танзим медарорад? ҳуқуқи маъмурӣ. сарчашмаи ҳуқуқи маъмуриро муайян намоед. кодекси гумрукии ҷумҳурии Тоҷикистон. шахсро аз чандсолагӣ барои нобуд кардани ҳайвоноту набототи нодир ба ҷавобгарии маъмурӣ кашидан мумкин аст. 16-солагӣ. нисбат ба кӣ ҳабси маъмурӣ татбиқ карда намешавад? шахси ба синни 18-солагӣ нарасида. нисбат ба кӣ ҳабси маъмурӣ татбиқ карда намешавад? зани ҳомила. нисбат ба кӣ ҳабси маъмурӣ татбиқ карда намешавад? шахсе ки ба синни нафақа расидааст. ҳангоми аз ҳуқуқи нигоҳ доштани силоҳи оташфишон маҳрум кардани шаҳрванд кадом ҷазои маъмурӣ татбиқ мегардад? маҳрум кардани шахси воқеӣ аз ҳуқуқи махсус. кадом ҷазои маъмурӣ ҳангоми аз ҳуқуқи истифодаи қитъаи замин маҳрум кардани шаҳрванд татбиқ мегардад? маҳрум кардани шахси воқеӣ аз ҳуқуқи махсус. ҳангоми аз ҳуқуқи шикор маҳрум кардани шаҳрванд кадом ҷазои маъмурӣ татбиқ мегардад? маҳрум кардани шахси воқеӣ аз ҳуқуқи махсус. шаҳрванд М. ҳангоми кашидани сигор дар боғи фарҳанги фароғатӣ аз тарафи милитсия дастгир карда шуд. ин шаҳрванд кадом намуди ҳуқуқвайронкуниро содир кард? маъмурӣ. кадом навъи ҷазо ба ноболиғон таъин карда мешавад? корҳои ислоҳӣ. корҳои ислоҳӣ ба ноболиғон ба муҳлати то таъин карда мешавад. 1 сол. чанд фоиз аз музди меҳнати ноболиғе ки нисбаташ ҷазои ҷиноӣ ба монанди корҳои ислоҳӣ таъин карда шудааст нигоҳ дошта мешавад? аз 5 то 15. мусодираи молу мулк кадом намуди ҷавобгарии ҳуқуқӣ аст? ҷиноятӣ. расонидани зарар ҳангоми дастгир кардани шахсе ки ҷиноят содир намудааст барои кадом ҳолат асос шуда метавонад? ҷиноят будани кирдорро истисно мекунад. расонидани зарар ҳангоми мудофиаи зарурӣ ҳолате аст ки ҷиноят будани кирдорро истисно мекунад. дар сурати зарурати ниҳоӣ расонидани зарар ба манфиатҳои давлат ва ҷамъият ҳолатест ки ҷиноят будани кирдорро истисно мекунад. Карим ба роҳгузар ҳуҷум карда телефонашро кашида гирифт. Карим ба кадом намуди ҷавобгарӣ кашида мешавад? ҷиноятӣ. Карим ба роҳгузар ҳуҷум карда телефонашро аз дасташ кашида гирифт. бо ин амал ӯ чӣ содир намуд? ҷиноят. Карим бо таври ошкоро телефони роҳгузарро аз дасташ гирифт. Карим кадом намуди ҷиноятро содир кард? ғоратгарӣ.
гурӯҳи ҷавонон бо таҳдид аз кӯдаки дучархаро гирифта гурехтанд. Онҳо кадом намуди ҳуқуқвайронкуниро содир намуданд? ҷиноятӣ. Ноболиғи 16-сола барои гирифтани қасд аз ҳамсинфаш бо хаткашак ба чашмаш зад. Дар натиҷа як чашми ҳамсинф нобино гардид. Аз ҷониби ноболиғ кадом намуди ҳуқуқвайронкунӣ содир карда шуд? ҷиноятӣ. Аҳмад ҳамсинфаш Мунирро маҷбур намуд, ки ба ӯ маблағи муайяни пулро биёрад. Дар сурати иҷро накардани ин талаб ӯро латукӯб хоҳад кард. Мунир иҷборан маблағи муайянеро ба Аҳмад оварда дод. Бо ин кирдор Аҳмад кадом намуди ҳуқуқвайронкуниро содир кард? ҷиноятӣ. Сардори қисми ҳарбӣ ба прапорщик фармон дод, ки аз анбор ба ӯ автомат биёрад. Баъд сардор ин силоҳро ғайриқонунӣ фурӯхта ба ҷавобгарии ҷиноятӣ кашида шуд. Дар ин маврид ҳаракатҳои прапорщик чӣ тавр банду баст карда мешавад? Ҳолате ки ҷиноят будани кирдорро истисно мекунад. Шаҳрванд Н ҳангоми маҷбуркунии рӯҳӣ ҳаракатҳои худро идора карда натавониста ба шахси ҷиноятсодирнамуда зарар расонд. Ин ҳолат тибқи Кодекси ҷинояти Ҷумҳурии Тоҷикистон чӣ гуна банду баст карда мешавад? ҳолате ки ҷиноят будани кирдорро истисно мекунад. Сайёҳ ҷароҳати вазнин бардошта муҳтоҷи ёрии тиббии фаврӣ буд. Ронандаи автомошинаи наздиктарин қатъиян ба беморхона бурдани маҷрӯҳро рад намуд. Шаҳрванд Н бо таври маҷбурӣ воситаи нақлиёти ӯро гирифта, ҷабрдидаро ба муассисаи тиббӣ интиқол дод. Чӣ гуна оқибатҳои ҳуқуқӣ ба шаҳрванд Н пешбинӣ гардидааст? Барои ғайриқонунӣ ҳайк карда бурдани автомобил набояд ба ҷавобгарӣ кашида шавад, чунки ӯ дар ҳолати заруратӣ ниҳоӣ амал карда буд. Мутобиқи Кодекси ҷинояти Ҷумҳурии Тоҷикистон барои бадқасдона бидуни сабабҳои узрнок бештар аз 3 моҳ саркашӣ намудани падару модар аз иҷрои қарори суд оид ба пардохти маблағ барои таъминоти фарзандони ноболиғ чӣ гуна ҷавобгарӣ пешбинӣ шудааст? Корҳои ҳатмӣ ба муҳлати аз 120 то 180 соат ё корҳои ислоҳӣ ба муҳлати то 2 сол ё бо маҳрум сохтан аз озодӣ ба ҳамин муҳлат. Мутобиқи Кодекси ҷинояти Ҷумҳурии Тоҷикистон барои ҷалб намудани шахси ноболиғ аз тарафи омӯзгор ба истеъмоли мунтазами моддаҳои мадҳушкунанда чӣ гуна ҷавобгарӣ пешбинӣ шудааст? Маҳрум сохтан аз озодӣ ба муҳлати то 3 сол бо маҳрум кардан аз ҳуқуқи ишғоли мансабҳои муайян ё машғул шудан бо фаъолияти муайян ба муҳлати то 3 сол ё бидуни он ҷазо дода мешавад. Ба фарзандхонӣ таҳминаи 14сола, ки давом додани таҳсилро ба ӯ дар муассисаи таҳсилоти умумии асосӣ манъ намудааст, чӣ гуна ҷавобгарӣ пешбинӣ шудааст? Ҷарима ба андозаи аз 1000 то 2000 нишондиҳанда барои ҳисобҳо ё маҳдуд кардани озодӣ ба муҳлати то 2 сол. Шаҳрванд Н бидуни сабабҳои узрнок бештар аз 4 моҳ ҳалномаи судро оид ба пардохти маблағ ҷиҳати таъминоти падару модари ғайриқобили меҳнаташ иҷро накард. Дар ин ҳолат ба шаҳрванд Н чӣ гуна ҷазо пешбинӣ шудааст? Корҳои ҳатмӣ ба муҳлати 120 то 180 соат ё корҳои ислоҳӣ ба муҳлати то 2 сол ё маҳрум сохтан аз озодӣ ба ҳамин муҳлат. Мутобиқи Кодекси ҷинояти Ҷумҳурии Тоҷикистон барои аз тарафи падару модар мунтазам ба гадоӣ ҷалб намудани ноболиғ чӣ гуна ҷавобгарӣ пешбинӣ шудааст? Маҳрум сохтан аз озодӣ ба муҳлати то 3 сол бо маҳрум кардан аз ҳуқуқи ишғоли мансабҳои муайян ё машғул шудан ба фаъолияти муайян ба муҳлати то 3 сол ё бидуни он. Ноболиғи то 16-солаеро, ки ҷинояти вазнин ё махсусан вазнин содир намудааст, то чанд сол метавонад аз озодӣ маҳрум намуд? То 7 сол. Ноболиғеро, ки аз 16 то 18 солагӣ ҷинояти вазнин ё махсусан вазнин содир намудааст, то чанд сол аз озодӣ метавон маҳрум кард? То 10 сол. Хайр дӯстон, насиб боз дарсҳои оянда давомашро партофтан мегирем. Дар канал боз дар бораи дигар фанҳо ҳам ҳаст. Дар плейлист Маркази Миллии Теҳсили 2025.